Ассалому алайкум, ма имшо чихе да ҳама маҳқул шавем. Тайёрӣ бифаҳмем чиза рафтем. Барои чӣ дар бораи тема гап застем? Барои ки да директ мо дар бораи ҳамин чиз савол метиҳанд. Ака чихе кунам да инаи одамо маҳқул шам, ака чихе кунам да он оё маҳқул шам. Мо ҳамаи вода як ҷавоб дорем. Ягон хел намешава. Любое коре ки ту бикунӣ накунӣ, як кас да маҳқула, як кас да маҳқул нест. Ман ҳозир ай примери худми вақти маршировка мегӯм. Агар тайёр бошӣ, пешакӣ лайк, комментарий, сторис бикӣ. Раҳмати калон. Вақти маршировка буд, ман на саморазвития сар кардагӣ будам, ба ҳама хеле мекардам ки ҳамада маҳқул шавам. Мерафтам қатиёш гап мезанам, қатиёш шӯхӣ мекардам, қатиёш чӣ хеле мекардам, қатиёш. Ҳамихе кардан мегирифтам, конечно мешид. Мисол да бисёриё маҳқул мешидам, лекин да бисёриёи дига намефуридам. Барои чӣ? Барои ки медидам ки ман мисол хеле одами ҳар кор мекардагӣ, ҳар чӣ мекардагӣ, як хело намефурашон тари. Даже як хело меуфтанд ки тума да маҳқул нестӣ, даже дар рум меуфтанд як хелош. Хай, ман чо кунам охина? Ман ту да маъқул нест. Мегӯ ту да уқа маъқулӣ. Не, конечно. Просто ки шумо главни идеяра бояд фаҳмед. Ҳама да маъқул шидан намешава. Ягона одаме да шумо бояд маъқул бишена. Имина ту маъқул бишай, имина и хити. Барои чӣ хеле? Вақти ту худат да худат чӣ хеле ки ҳастӣ, ё ки чӣ хеле ки да идеят ҳаст ки оянда мешай ҳамон хеле маъқулӣ, уже ту да фарқ надора фикри дига мардам. Ту уже медонию, цел дорию, ай пишти ҳамон кор мекунӣ. Вақти ту ай пиштиё кор кардӣ, одамое ки дар ҳақиқат мефаҳманд, пешравӣ кардагиян, хучон асохтагиян, оё мефаҳманд ҳамин чиза, тура дастгирӣ мекунанд. Ту да дар корае ки 10 одами зур дастгирит куна, ё ки 1000 одами лох, ҳар хел одамое ки мисол комментар диян, намитари ҳар хел чизое ки никто да, ту да чӣ дар корае? 10 кас зур ё 1000 кас безеб? Меган ку 200 марди ҷанги беҳай 100,000. 100% рост ам мегам. Ман ҳозир як чанд та мисолора мегӯм ки хай чӣ кунем ки да бисёриё маъқул шема, да ами одаме ки ту да маъқуле ам хеле атак. Ман гуфт гапо дигаи кора намекунам худам. Баъд чиз ки да ҳамаи маршировка ман ҳамин хатогиро кардагим. Хай ман медонистам ҳамин кор хатогие, не ки мекардам барои ки хай саморазвитӣ требует ягон чӣ, бояд ягон кор бикунӣ. Ва ман ҳамин корро мекардам, фақат мерафтам мисол қатъи одамо шинос мешудам. Ҳозир микрофон. Баъд ман мисол аз баски ки бисёр изокаш будам, мехеле будам, мерафтам қатъи бисёриё шинос мешудам ки ҳамин чиза бикушам. Ҳамин чизам мурд. Аввалин коре ки ту бояд бикунӣ барои да ҳама маъқул шудан, ман аввал мегӯм ягон вақт намешавад ки да ҳама маъқул шавӣ. Лекин аввалин коре ки ту бояд бикунӣ ки маъқул бишавӣ да ҳама, и подҳамёё подстраиваться боша. Мисол чихе? Мисол вақте ягон ҷо рафти одамон беақле, ту хата баақл наги, не, ту ҳамя беақли дига биги қатъи ҳамёё. А так бигирем, ман мебудам, ман бо шумагар. Қатъи ҳамёё вообще кор намекунам. Салом боша, салом мекунам, тамом мехезам, мерам ай пишти кори худам. Барои чӣ кор? Барои ки ту бояд қатъи зуро меган ку бира хеле шава. Ана, короче, якам. Ту бояд ягон ҷое рафти, ягон касеро диди, мисол вай фикрош дар бораи чи? Дар бораи футбол гап мезананд. Там дар бораи футбол гап зад. Дар бораи тари гап зад. Имина дар бораи ҳамон чизо гап зад. Идеяи хита нагӯшон, фикри хита нагӯшон, фикрони хита нагӯшон. Ҳамаи ҳамин чизо агар не противоречит мекунанд саморазвития да. Чизои хита нагӯ, чизои ёро бигӯ. Тамом, ин ҳамин чиз. Комплимент ка одамора, дуруд даже если вай хушрӯ набоша бигӯ зури, тенҷи, тари, ҳамин чизоро бикӯ. А так ҳар кас нестоитае ки вай да маъқул шавӣ. ҳазор раҳмат барои тамошо. Диюм видео буд да давоми ами уже нами нав сар кардагимон. Канали YouTube дам бидироен. Илтимос уҷа подписаться шавен. Уҷа иншолло чизои зур бисёру калонтар мебирояд. Қад шумо шоҳ буд, блог TG, по-братски лайк, комментарий, сторис. Майли хай.